Салом алайкум дӯстон. Имрӯза мавзӯи мо оиди визуфи таҷ варкаут ба ман, яъне SF Нурматов, чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ба машқҳои кӯчагӣ. Имрӯз ман мехостам визуфи он шахсро қабул кунам официально ва ба он шахс ответ диҳам. Якуми элементе ки дар визуфи он шахс омадааст ба ман гробик аст. Ба он шахс ман ответ медиҳам. Рафтем ба якум визуфашон ответ. Ана диден якум визуфи тва бародар таҷ варкаут ответи ман аз SF Нурматов. Дуюмин капитанский выход. Рафте бебине. Рафте. Ана бародар. Ана ин буд бародар ответи ман ба ту таҷ варкаут. Визуф доди, ответа қабул. Бародар, визуфи ман ин аст. Ду визуф мепартоям ба ту. Якум выход сила узкий, яъне ҷавз карда. Рафтем бинед читал. Ана имтар меҷаем ҳами дасти ҷавз. Амихе по меистад, қоидаша мехела. Ана ҳави қадам мебарои бара. Ана бо қоидаи қонуни усулаш. Ана ин якум визуфи ман ба ту бародар таҷ варкаут. Дуюм визуфа қабул кун. Ин передний виз аст. Передний визе ки ранги моршакл нест, ин хеле качественный. Бин. Ана митор передний виз. Мана я бор дигар нишон медиҳам. Ана митор качественный передний виз. Якум визуфам узкий выход сила. Дуюмаш передний виз качественный. Ана ду визуфи ман. Визуфи ман қабул кун. Ответа жда дорум. Таҷ варкаут кун. Боз ман визуфи тура интизорум. Коме мехоҳад дар турнир арҷмани бурус дар силавои теребория ё ин ки дар машқҳои кӯчагӣ дар чӣ намуди финт бошад, визуф диҳад, ман ответша метавонам. Саломат бошем. То ин дам будам чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ба машқҳои кӯчагӣ дар стрит варкаут Нурматов Улуғбек. Рафтем. Дарши лучи ҳамаш адгӯшӣ мешавад. Дар зери навор фикру ақидаатонро нависед, лайк монед, ба дӯстонатон роҳӣ кунед. Дар телеграм каналмон ҳам подписатсия кунед, дар роҳи ҳамроҳ шавед. роҳ ба сӯи орзуҳоро пеш мекунед, рост ба сӯи ҳадафҳо ҳаракат мекунед. Рафтем. Yeah, I just wanna be the greatest. Everybody knows my name, shit. I'ma have this whole fucking game list, spitting with the same wit, and I'm gonna be famous. Ain't nobody able to delay this.